Салому дуруд, дӯстони азизи мо ва хусусан мардуме, ки мехоҳад тротуара ё ин ки ҳавлиҳояшро аз ҳамин гуна брусчаткаҳо орову торо кунад, яъне ки дар ҷои бетон ин як намуд сангҳои хушрӯра занад. Устоҳо ҳамин ҷиба барои кор омода. Мана акои исломии минтақа якумш аст, ка инка устоян, ки ҳамин як хел ин киса занг зада меистанд любой ҷо, ҳам хел няко. Мана як хел кор ба бо нархи дастрас ҳамин хел айвонотро хушрӯ карда метиҳанд. Хати аком номшона намедонам, не ки Қутбуддин. Мана оли ман телефоншона рақамашо мегирам, ҳамин хел сангои хушрӯра мезанам барои шумо. Мана дӯсто, усто наковед, манам ту усторо фақат дар канали мо меёвед. Аку ман як хел усторо реклама мекунам, ки ҳамино бекор намонанд. Ино бекор монанд ку, тамоман бутун фарбе мешаванд аз хобравира. Мана телефон чанд буд, ако? 92 843 13 15. Метавонед бу ҳузур занг занед. Устоҳо вай мегӯд, ки мастер на все руки. О, ремонти хона, стяжка, девол, ҳамаш, хулоса, ҳамакора. Кадом рӯз дар пеш як ва дар як корхона дидам, ки устои ҳамакора навистааст, реклама карда худаша. Успел накардам, ки ҳамун рақами телефонша гирам, ҳамун коғази рекламаша, суратша гирам, канда партофтааст. Ино ҳамин гуна устоҳанд, устои ҳамакора. Мана худо хоҳад, занг мезанеду кор бурод. Агар ино бекор намонад, чун бекор мемонӣ ки одам бутун хоболуд мешӣ. Ха, худо нигаҳдори ҳамаи шумо. Илоҳим, ватан доим тинҷу обод бошад. Ҳамин хел магазини Паншер борин, ҳама магазинҳо фаровон бошад. Ин дар назди Паншер анда гаштем. Мана худо нигаҳдор.